вақте ки мисол вақти дар бораи талоқ 3 бор гуфтем ки ҷавобатро додам, ҷавобатро додам, ҷавобатро додам. Ҳамин 3 талоқ 100% астанд устод? ин якум ба нияташ баргашта мешад ки барои чи 3 бор такрор кард? ман худам ҳамин кора кардам ба хотире ки мисол ҳамин 3 та пурра шаваду фикри аз сари нав боз оиладор шудан ба ҳамин одам набошад. ҳамин хел бошад агар 3 талоқ шудагӣ ҳаст дар назди ҷумҳури уламо 4 мазҳаб имом Абу Ҳанифа, имом Молик, имом Шофии, имом Аҳмад мегӯянд ки ҳамин 3 бор агар ҷавобашо дода бошад талоқаш талоқ шуд, тамом та охири умраша ҳаром шуд. Магарам агар як бор шавҳар карда ҷудо шавад агар сохтакорӣ набошад, яъне аз шумо ки боромад идда шишт баъд шавҳар кард бо яке ҳамун шавҳараш гуфтем туғри нагирту бо шавҳарашам талоқ додааст бо идда шишта тоза шуда бошад бо метавонед хосткорӣ равед, лекин биғайри ин наметавонед.